17 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаву муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоякгузорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаву маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар дар соли 2024 муфассал баррасӣ гардида, вазифаҳои асосӣ барои соли 2025 муайян карда шуд. дар қисмати аввали маҷлис нахуст ҳисоботи сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар соли 2024 шунида шуд. тавре таъкид гардид, соли 2024 дар ҳаёти сиёсиву иқтисодии кишвар як қатор пешравиҳои назарраси иҷтимоию иқтисодӣ ба миён омад. дар натиҷаи татбиқи сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи президенти кишвар рушди иқтисодиёт дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шуд. ба таъкиди сарвазири кишвар дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 154,3 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2023 22,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. таваррум дар сатҳи 3,6% нигоҳ дошта шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 0,2 банди фоизӣ кам мебошад. соли гузашта нақшаи қисми умумии даромади бюҷети давлатӣ иҷро гардида, воридоти маблағҳо ба бюҷет 46,9 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 1,8 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2024 нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо аз ҷониби кумитаи андоз дар сатҳи 105,3% ё 20,4 миллиард сомонӣ ва хадамоти гумрук 106,8% ё 9,7 миллиард сомонӣ таъмин гардид, ки нисбат ба нақша мутаносибан 1 миллиарду 18 миллион сомонӣ ва 618 миллион сомонӣ зиёд мебошад. зикр гардид, ки ба қисми даромади бюҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ 3,8 миллиард сомонӣ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 9,4% зиёд мебошад. сарвазири кишвар иброз доштанд, ки дар соли ҳисоботӣ суръати рушди соҳаи саноат 20% таъмин ва ҳаҷми 3 соли маҳсулот ба 53,8 миллиард сомонӣ баробар гардид. соли 2024 дар ҳудуди кишвар 740 корхонау коргоҳҳои нави истеҳсолӣ, аз ҷумла 528 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси наздики 20 000 ҷойҳои кории нав, иловагӣ ва барқароршуда мавриди истифода қарор дода шуд. таъкид гардид, ки бо мақсади таъмини устувории низоми энергетикии кишвар ва истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи нерӯи барқ дар соли сипаршуда, корҳо дар доираи 18 лоиҳаи сармоякгузории давлатӣ барои бунёд ва таҷдиди нерӯгоҳҳои барқӣ, кам намудани талафоти нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани низоми билингии он, электрификатсияи деҳот, бунёди хатҳои интиқол ва тақсимоти барқ ва солимгардонии вазъи молиявии соҳа ба маблағи умумии 1,7 миллиард доллар ба роҳ монда шуд. соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 74 миллиард сомонӣ расонда шуда, суръати афзоиши он ба 10,6%, аз ҷумла растанипарварӣ 13,4% ва чорводорӣ 4,9% баробар гардид. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ ва беҳсозии фазои сармоякгузорӣ таи солҳои охир аз ҷониби ҳукумати кишвар бо роҳи пешниҳод намудани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар самти рушди истеҳсолоти дохилӣ як қатор тадбирҳо андешида шуд. тибқи маълумоти пешакӣ дар соли 2024 ба кишвар 4,9 миллиард доллар сармояи хориҷӣ ворид шудааст, ки нисбат ба соли 2023 2,1 миллиард доллар ё 73% зиёд мебошад. дар соли 2024 маҷмӯи лоиҳаҳои сармоякгузории давлатии амалкунанда дар кишвар 90 адад ва ҳаҷми маблағи онҳо 51,9 миллиард сомониро ташкил намуд.
дар натиҷаи андешидани чораҳои амалӣ соли 2024 гардиши савдо 13.6% афзоиш ёфта, ҳаҷми он ба 65.8 миллиард сомонӣ баробар гардид. Сарвазири кишвар изҳор доштанд, ки дар давраи ҳисоботӣ шумораи муассисаҳои томактабӣ дар ҷумҳурӣ ба 744 адад расид, ки дар муқоиса ба соли 2023 27 муассиса зиёд мебошад. шумораи марказҳои инкишофи барвақтии кӯдак бошад дар ин давра 503 адад зиёд шудааст. соли 2024 дар ҷумҳурӣ 273 адад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва бинову синфхонаҳои иловагӣ барои 57610 ҷойи нишаст дар як баст бунёд гардид. дар маҷмӯъ 2,357,000 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуд. соли ҳисоботӣ дар ҷумҳурӣ 65 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ фаъолият намуд, ки дар онҳо аз рӯи 14 самт ва 135 ихтисос 23500 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. таъкид гардид, ки бо мақсади рушди соҳаи тандурустӣ ва сари вақт бартараф намудани мушкилоти мавҷуда, соли 2024 аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои рушди соҳа 3.7 миллиард сомонӣ равона карда шуд, ки нисбат ба соли 2023 12.6% зиёд мебошад. гуфта шуд, ки дар сиёсати давлати Тоҷикистон танзими муносибатҳои меҳнатӣ, рушди бозори меҳнат ва бо шуғл таъмин намудани аҳолӣ мавқеи асосӣ дорад. давоми соли 2024 бо мусоидати мақомоти давлатии шуғли аҳолӣ, аз ҷумла тавассути ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ, 22,500 нафар ба намудҳои гуногуни шуғл таъмин гардиданд. дар соли 2024 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 247,000 ҷойҳои кории нав таъсис дода шуд, ки аз ин 74,000 доимӣ мебошад. тавре зикр шуд, пешравиҳо дар самти рушди сайёҳӣ, тарғибу ташвиқ ва ривоҷ додани ҳунарҳои мардумӣ ба назар мерасад. аз ҷумла гуфта шуд, ки дар соли 2024 1.4 миллион сайёҳ ба Тоҷикистон ташриф оварданд. таъкид гардид, ки дар ин давра дар самти баргузории чорабиниҳои фарҳангиву оммавӣ ва маърифатӣ фаъолияти сохторҳои давлатӣ тақвият дода шуд. бахусус баргузории барномаи фарҳангӣ бахшида ба бузургдошти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ дар қароргоҳи ЮНЕСКО, инчунин ба феҳрист мероси ғайримоддии башарият ворид гардидани ҷашни меҳргон ва санъати сохту навохтани рӯбоб аз қабили рӯйдодҳои муҳим ба ҳисоб мераванд. дар идомаи маҷлиси васеъи ҳукумати кишвар ҳисоботи вазири молия Файзиддин Қаҳорзода, вазири рушди иқтисод ва савдо Завқӣ Завқизода, раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода, сардори хадамоти гумрук Хуршед Каримзода ва директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа Дилмурод Давлатзода шунида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони вазорату идораҳои самти иқтисод ва молия дар пайи ҳисоботашон доир ба дарёфти сарчашмаҳои нави даромад ба буҷети давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. доир ба фаъолияти мақомоти назоративу санҷишӣ дар самти пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, бартарафсозии қонуншиканиҳо дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва риояи ҳатмии қонунҳои амалкунандаи кишвар, прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон, директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия Сулаймон Султонзода ва раиси палатаи ҳисоб Қарахон Чилазода ҳисобот доданд. дар идомаи маҷлис раиси кумитаи давлатии сармаягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Султон Раҳимзода, раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Фирдавс Толибзода, раиси Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк Алиҷон Салимзода, вазири саноат ва технологияҳои нав Шералӣ Кабир, вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода, вазири энергетика ва захираҳои об Далер Ҷумъа оид ба рафти иҷрои супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазъи рушди соҳаҳо ба сарвари давлат гузориш доданд. зимни ҳисоботи вазири кишоварзӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ривоҷ додани бахши пахтакорӣ, ки яке аз манбаъҳои асосии таъмини ашёи хом барои саноати сабук ва ҷойҳои фаромони корӣ барои мардум аст, ба масъулони сатҳи ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ супоришҳои қатъӣ доданд. ҳамчунин супоришҳои мушаххас доир ба рушди соҳаи саноат, аз ҷумла иҷрои ҳадафҳои солҳои 2022-2026, солҳои рушди саноат, дигар барномаҳои давлатӣ, афзун намудани иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ ва кам кардани талафоти барқ дода шуд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаи корҳо дар соли 2024
ҳамчунин ҳисоботи вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода шунида шуд. Ба масъулини соҳаҳо супориш дода шуд ки барои суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаи нақлиёт, роҳандозии инфрасохтор барои нақлиёти барқӣ ва паёмадҳои тағйирёбии иқлим, беҳдошти вазъи экологӣ, ҳифзи муҳити зист ва дигар масъалаҳои марбут ба бахшҳо чораҳои бетаъхир андешанд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суҳбати худ изҳор доштанд ки соли 2024 аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии кишвар ва дар ин замина баландбардоштани некуаҳволии сокинони пойтахт, инчунин ба марҳалаи нави рушд ворид намудани шаҳри Душанбе як қатор иқдомоти созанда амалӣ гардид. соли 2024 маҷмӯи маҳсулоти пойтахт ба 31.3 миллиард сомонӣ расида. Суръати афзоиши он нисбат ба соли гузашта 8.3% афзоиш ёфт. ҳиссаи пойтахт дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар 20.4%-ро ташкил кард. корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе дар ин давра ба маблағи 5.2 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ва суръати рушд нисбат ба соли гузашта 25% афзоиш ёфт. ҳаҷми содироти корхонаҳои шаҳр ба хориҷи кишвар ба беш аз 170 миллион сомонӣ расонда шуд. ба таъкиди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, соли сипаришуда дар пойтахт 141 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бо беш аз 7600 ҷойи кории нав ба фаъолият шурӯъ намуд. соли 2024 дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиву иҷтимоии шаҳр аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо зиёда аз 43 000 ва дар зарфи 8 соли охир беш аз 280 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуд. гуфта шуд ки дар 4 соли фаъолияти фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ барои амалисозии 62 лоиҳаи соҳибкорони истеҳсолӣ беш аз 302 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуд ва бо истифода аз қарзҳои додашуда то имрӯз 60 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ бо таъсиси беш аз 2000 ҷойи нави корӣ бунёд ёфт. зикр гардид ки тибқи нақшаи чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ 4337 тадбир амалӣ гардида беш аз 14000 ҷойи кории нав муҳайё карда мешавад. то имрӯз 2464 тадбир аз ҷумла бунёди 37 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 21 муассисаи тандурустӣ, 56 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 44 километр роҳ, 9 иншооти варзиш, 5 меҳмонхона ва иншооти дигар бо таъсиси зиёда аз 8000 ҷойи нави корӣ амалӣ карда шуд. таъкид гардид ки соли 2024 дар корхонаҳои барқу гармидиҳӣ 1.7 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол карда шуд, ки нисбат ба соли гузашта 31% зиёд мебошад. барои эҳтиёҷоти шаҳр 4.2 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истифода гардид, ки нишондиҳанда нисбат ба соли гузашта 535 миллион киловатт-соат зиёд аст. маблағи умумии барқи истифодашуда 1.5 миллиард сомониро ташкил дода, ҷамъоварии маблағи он ба 96% нақша баробар гардид. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ба 6.1 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20% зиёд мебошад. дар ин давра сармоягузории мустақим ба иқтисодиёти шаҳр ба 1 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 320 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соли 2024 беш аз 635 000 метри мураббаъ ва дар 8 соли охир зиёда аз 3 миллион метри мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ва марказҳои савдову хизматрасонӣ ба истифода супорида шуд. соли сипаришуда барои иҷрои корҳои сохтмону лоиҳакашӣ 927 миллион сомонӣ маблағҳои буҷетӣ равона гардида, як қатор иншооту инфрасохтори соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва шабакаҳои муҳандисӣ ба таври замонавӣ таҳррезӣ ва навсозӣ гардиданд. давоми соли 2024 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо дар шаҳри Душанбе 32 километр роҳҳо ба маблағи 617 миллион сомонӣ сохтмону навсозӣ шуд. дар зарфи 8 соли охир дар пойтахт 192 километр роҳҳо ба маблағи беш аз 3 миллиард сомонӣ навсозӣ гардид. با مقصد گزارش به اقتصاد سبز سال 2024 30 الکتروبوس به استفاده ساکنان قرار داده شد و خریداری باز 60 الکتروبوس در نظر است. برای تطبیق کنسپسیای نقلیاتی برقی یکجا با شرکت‌های کرایه‌کش و صاحبکاران 4350 ماشین برقی وارد گردیده
парки нақлиётии ширкатҳои кироякаш пурра ба нақлиёти барқӣ гузаронда шуд. буҷети шаҳр дар соли 2024 ба маблағи 4,6 миллиард сомонӣ ё 11% барзиёд иҷро гардид, ки нисбат ба нақша 452 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соли 2024 ба иқтисоди пойтахт 4,7 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ҷалб гардида, дар 8 соли охир ин рақам ба 30 миллиард сомонӣ расид. ҳоло дар пойтахт амалисозии 17 лоиҳаи сармоягузорӣ ба маблағи 3,2 миллиард сомонӣ идома дорад, ки дар доираи онҳо то имрӯз корҳо дар ҳаҷми беш аз 2,3 миллиард сомонӣ анҷом дода шудааст. масъалаҳои беҳтар намудани шароити муассисаҳои таълимӣ, баландбардоштани сифати таълим, сатҳи дониши хонандагон ва савияи касбии омӯзгорон таҳти ғамхориву дастгирии доимии роҳбарияти шаҳр қарор дорад, иброз доштанд раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. ба ин хотир соли 2024 дар шаҳри Душанбе 7 муассисаи таълимӣ бо 13620 ҷои нишаст ва 3 муассисаи томактабӣ барои беш аз 500 тарбиятгиранда сохта ба истифода дода шуд. дар 8 соли охир 53 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 96700 ҷои нишаст ва 25 муассисаи томактабӣ барои 4800 тарбиятгиранда бунёд карда шуд. ҳоло дар шаҳр сохтмони боз 21 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 40,000 ҷои нишаст дар дуб аст ва 60 муассисаи томактабӣ барои беш аз 12000 тарбиятгиранда бо маром идома дорад. гуфта шуд, ки соли 2025 дар пойтахт боз 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 13520 ҷои нишаст дар дуб аст ва 9 муассисаи томактабӣ барои 2280 тарбиятгиранда бунёд карда мешавад. соли ҳисоботии муассисаҳои тиббии шаҳр дар доираи 12 барномаи давлатии соҳаи тандурустӣ ба маблағи 21 миллион сомонӣ бо таҷҳизоту дастгоҳҳои пешрафтаи тиббӣ таъмин гардид. бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш дар ин давра нахустин мусобиқаи байналмилалии гранд-слам оид ба гӯштини ҷудо, нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ, нахустин чемпионати ҷаҳонии ҷудо миёни ҷавонони то 21 сола ва нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба самбо бо иштироки варзишгарон аз 167 давлати дунё баргузор карда шуд. таъкид карда шуд, ки бо мақсади сабзу хуррамгардонии шаҳр соли сипарашуда беш аз 400 000 бех дарахту буттаҳо ва 19 миллион бех гулҳои мавсимиву бисёрсола шинонда шуд. дар нақша аст, ки дар мавсими ниҳолшинонии зимистони соли 2024 ва баҳори соли 2025 тавассути ҳашари умуми шаҳрӣ боз беш аз 600 000 бех дарахти ороишию сояафкан шинонда шавад. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабод, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо дар соли 2024 ҳисобот доданд. таъкид шуд, ки дар давраи ҳисоботии иҷрои нақшаи буҷети маҳаллии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз рӯи даромадҳои худӣ ба андозаи 107.9% иҷро шуд. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ба бунёди корхонаҳои сесолӣ диққати зарурӣ дода шуда 43 коргоҳи саноатӣ ба истифода дода шуд. дар вилояти Суғд бошад, тибқи нақша дар соли 2024 166 корхонаву коргоҳи нав бо 2060 ҷои корӣ ба фаъолият шурӯъ кард. дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии вилоят ба 30 миллиард сомонӣ расонда шуд. дар вилояти Хатлон давоми соли 2024 155 иншооти соҳаи маориф ба истифода дода шуд, ки 58 адади он ба маблағи умумии 90 миллион сомонӣ аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст. гуфта шуд, ки дар доираи нақшаи чорабиниҳо ва ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 1663 иншоот сохта шуд, ки 134.1% нақшаи солонаро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар барои густариш бахшидани раванди омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, татбиқи нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, зери назорат гирифтани раванди таълиму тарбияи насли наврас, баррасии саривақтии арзу шикоятҳои мардум, дастгирии соҳибкорӣ, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ ва бештар намудани ҳаҷми содироти онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд.